Алайкум, бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахборро мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Содия Азимӣ. Роҳи мошингарди Роғун Оби Гарм Нуробод барои Тоҷикистон ва минтақа аҳамияти калон дорад. Вобаста ба ин, кору амали мутахассисону коргарон, яъне бунёдкорони роҳ дар масири Роғун Оби Гарм Нуробод ба он равона шудааст, ки лоиҳа сари вақт ва бо сифати баланд татбиқ шавад. Гузориши ҳамкорони мо аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар роҳи мошингарди Роғун Оби Гарм Нуробод. Лоиҳаи сохтмони роҳи мошингарди Роғун Оби Гарм Нуробод идомаи иқдому ташаббусҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон мебошад ва кор дар ин масир аз ҷониби мутахассисону кормандони Маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи июни соли 2021 оғоз гардид. Дар доираи марҳилаи якум бунёди роҳи асосии Роғун Оби Гарм Таги Камар ба масофаи беш аз 30 километр, сохтмони нақбҳои Қандак ва Қарағоч ба дарозии қариб 3,5 километр, сохтмони панҷ пули нав, таҷдиди як пули мавҷуда ва дигар иншооти сарироҳӣ бо маром идома дорад. Айни замон дар иншоот беш аз 300 техникаву механизмҳои замонавӣ истифода гардида, наздики 1000 нафар коргарон, ки бештари онҳоро мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳанд, дар татбиқи ин лоиҳа саҳми арзанда мегузоранд. Мо дар нақби Кандак қарор дорем, ки дарозии нақб мувофиқи лоиҳаи пешбинигардида 1610 метрро дар бар мегирад. Айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар баромади кандак рафта истодааст. Кандани нақб, кандани сангҳои кӯҳӣ 124 метрро дар бар мегирад. Мувофиқи лоиҳа корҳо рафта истоданд. Коргарҳои маҳаллӣ ва хориҷӣ дар ду баст ба корҳои сохтмонӣ ҷалб карда шудааст ва корҳои сохтмонӣ таҳти назорати машваратчӣ қарор дорад. Ба таъкиди муҳандисон, дар минтақаҳои баландкӯҳ роҳ ба ҳадди зарурӣ паст ва паҳноияш васеъ карда мешавад, ки ин тадбир ба хотири таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар тамоми фасли сол амалӣ мегардад. Дар асоси лоиҳа дар ин қисмати роҳ ду хати ҳаракат ба нақша гирифта шуда, сохтмони роҳҳои пиёдагард ва насби аломатҳои роҳ низ бо сатҳу сифати баланд амалӣ карда мешаванд. Мо дар километри 17-и роҳи лоиҳавӣ Обигарм Нуробод қитъаи якум қарор дорем, ки дар ин ҷо корҳои кандани хокҳои корношоям, ҳамвор намудани деворҳо, кандани қисмати таҳкурсии деворҳои ҳимоявӣ рафта истодааст. Корҳо дар лоиҳа мувофиқи нақшаи тасдиқгардида марҳила ба марҳила рафта истодааст. Аз ҷумла дар пулҳо корҳои мехсунҳо рафта истодааст, сохтмони қубурҳои обгузар дар 11 нуқта, деворҳои ҳимоявии оҳану бетонӣ ва сангдеворҳо аз сетка, ки зиёда аз 14 нуқта имрӯз корҳо рафта истодаанд. Ҳоло дар марҳилаи якум корҳои арматурбандӣ дар таҳкурсии қубурҳои обпарто, пуркунии симхалтаҳо бо санг дар қитъаҳои алоҳидаи роҳ, кандани қубурҳои обпарто ба миқдори зарурӣ ва бо сифати баланд идома дошта, мутахассисону кормандони Маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо кӯшиш менамоянд, ки иншоотро дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонанд. Тамоми намуди масолеҳи сохтмонӣ, ки дар бунёди роҳ истифода хоҳад шуд, сари вақт дастрас карда мешавад. Дар доираи лоиҳа мо озмоишгоҳ дорем, ки озмоишгоҳ ба пуррагӣ имрӯз кор карда истодааст, аз озмоишгоҳ гузаронида мешавад ва ба талаботҳои сохтмонӣ масолеҳи сохтмонӣ агар ҷавобгӯ ки бошад, иҷозат дода мешавад. Лоиҳае, ки имрӯз пешбинӣ гардида шудааст, роҳи автомобилгарди Обигарм Нуробод, паҳнои он аз 12 то 15 метрро ба инобат гирифта шудааст ва қисми мошингарди он аз 7 то 10 метрро ба нақша гирифта шудааст. Марҳилаи дуюми лоиҳа қисми боқимондаи роҳи асосии Таги Камар Нуробод ва роҳи байнидеҳавиро дар бар мегирад. Айни замон дар ин масир сохтмони нақби Таги Камар бо дарозии 2600 метр, шаш пул, таҷдиди як пули мавҷуда, як пули муваққатӣ ва дигар иншооти нақлиётӣ бо маром идома дорад. Аз ҷумла бо талошу заҳмати роҳсозон корҳои ҳаффорӣ дар нақби мошингузари Таги Камар 300 метр иҷро шудааст. Дар қисми ғарбии нақб бошад, корҳои сохтмонӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои замонавӣ ҷараён дорад. Айни ҳол дар 40 нуқтаи марҳилаи дуюми роҳ корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. Айни замон мо дар километри 50-уми қитъаи роҳи автомобилгарди Обигарм Нуробод қарор дорем. Дар ин қитъаи роҳ корҳои тахту ҳамворкунии моилҳои ҷинсҳои кӯҳӣ идома дорад, ки дар рафти корҳои сохтмонӣ зиёда аз 10та механизм ва 15та мошинҳои калони боркаш ба кор сафарбар карда шудаанд. Коргарони худи маҳаллӣ ба кор таъмин карда шудаанд, ки бо маоши хуби корӣ ва ҷои кор таъмин мебошанд. Дар татбиқи ин марҳила беш аз 400 нафар мутахассисону сохтмончиён заҳмат мекашанд. Таҷдид ва навсозии ин роҳ шароитеро фароҳам овард, ки шаҳрвандони маҳаллӣ дар баробари соҳиби ҷои кори мувофиқ ва маоши баланд гардидан, инчунин дар обод намудани ватани хеш саҳми арзандаи худро мегузоранд. Маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо ба ҳайси ҳамоҳангсози ин тарҳ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ба масъалаи сифати корҳо таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда, бунёду навсозиро дар асоси лоиҳа бо назардошти инфрасохтори зарурӣ ба анҷом мерасонад. Ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур таъмин намудани бехатарии ҳаракат ва тавсияи робитаҳои байналмилалӣ, рушди сайёҳӣ, инчунин дар доираи татбиқи он фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва бо ҳамин роҳ баланд бардоштани сатҳи некӯаҳолии сокинони водии Рашт ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад. Яъне роҳ бо сатҳу сифати беҳтарини ҷаҳонӣ бунёд гардида, рафтуомади мусофирон ва ҳамлу нақли мол тавассути он дар 4 фасли сол таъмин карда мешавад ва барои робита бо кишварҳои хориҷӣ имконияту шароити мусоид муҳайё мегардад. Дар баробари заминҳои хоҷагиҳои кишоварзӣ, истифодаи пурраю самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ, хоҷагиҳои ёрирасони шаҳрвандон, заминҳои президентӣ аз омили фаровонию таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти ғизоӣ мебошад. Бо ин мақсад дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд заминҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои президентӣ оқилона истифода мешавад. Гузориши Равзали Раҳмон ва Илёс Бобоҷон. Дар ҳар як деҳаю шаҳраки шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд таҷриба, анъана ва кӯшишҳои истифодаи оқилонаи заминҳои қитъаҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои хоҷагиҳои ёрирасони шахсии шаҳрвандон, гирифтани ду-се ҳосили зироату сабзавот, таъмини оилаҳо ва бозорҳо бо маҳсулот аз ҳисоби ин заминҳо мавҷуд аст. Кору таҷриба дар истифодаи оқилонаи заминҳои қитъаҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои президентӣ дар ҷамоати деҳоти Лоҳутии шаҳри Конибодом, деҳмои ноҳияи Ҷабборрасулов, Тағояки ноҳияи Спитамен ва ҷамоати деҳоти Муҷуни ноҳияи Деваштиш шоиста аст. Дар ин деҳот дар баробари истифодаи пурраю самараноки заминҳо, усулу анъанаҳои саривақт кишту парвариш намудан, зиёд намудани навъҳои зироату сабзавот, ду-се маротиба гирифтани ҳосили маводи озуқа ба таҷрибаю анъана табдил ёфтааст. 17 сотуқ замин дорем, нисбаш зардолу, шафтолу, нисбат холи, холи ки мана помидор, бодарин, каду, чеснок, кабутиҳо мекорем барои оили худамо. Зиндагӣ помидор, бодарин мебурад, зелень мебурад, кашнуч, укроп, чеснок. Дар деҳаи Ҷаҳонзеби ҷамоати деҳоти Лоҳутии шаҳри Конибодом дар ҳар як оила ба он мекӯшанд, ки талаботро бо маҳсулоти худӣ аз ҳосили заминҳои қитъаҳои назди ҳавлигӣ таъмин намоянд. Дар ҳар як оилаи ҷамоати деҳоти Тағояки ноҳияи Спитамен замини корамии қитъаҳои назди ҳавлигӣ омилу воситаи таъмини оилаҳо бо аксар намуди маҳсулоти озуқавории кишоварзӣ мебошад. Дар ҳар як деҳаю маҳаллаи ҷамоати деҳоти Тағояк шоҳиди сабзу хуррамии дарахтони мевагӣ ва кишту парвариши зироату сабзавоту картошка гардидем. Ҳамсояҳо оилаҳои Юлчибой Абдуллоев ва Раҳимҷон Абдуҳамидов дар кӯчаи ба номи Аҳмадхон Темиров дар баробари таъмин бо меваҳои тару тоза аз ҳосили дарахтони ҳавлияшон дар заминҳои назди ҳавлигӣ ва қитъаҳои заминии шафати ҳавлии истиқоматӣ аз 2-3 то 5-6 намуди сабзавот истеҳсол менамоянд. Назди ҳавлигӣ ба як сотуқ ва ҷоба ман сабзӣ кордагӣ ман, лаблаби сурх кордагӣ ман, бодарин кордагӣ ман, помидор кордагӣ ман, ақиба картошка ҳай, картошкаи гифта ҷошба лӯбия мекорем, кишти дуюм мешад вай ҳосилам назм мешад. Вақте ки ҳосили худатон рӯёнда истиҳсол мекунед, вай лаззаташ дигар, чунки ба меҳнати худатон мешавад вай. Обу ҳаво ва иқлими деҳоти Тағояк гарчанде салқин аст, сокинони деҳот аз заминҳои қитъаҳои назди ҳавлигӣ пурра ду ҳосил мераёнанд. Ин ба кӯшишу таҷриба ҷорӣ намудани усулҳои истифодаи самараноки замин вобаста аст. Дар деҳаҳои мавзеъҳои доманакӯҳии ноҳияи Деваштич низ дар баробари истифодаи пурраю оқилонаи замини қитъаҳои наздиҳавлигӣ таҷрибаи гирифтани ду ҳосил барои як оила омили таъмин бо маҳсулоти худӣ ва василаи даромаднокӣ мебошад. Чун дар деҳаи Панҷбоғ, дар ҳамаи 10 деҳаи ҷамоати деҳоти Муҷун сокинон аҳамияти истифодаи пурсамари заминҳои қитъаҳои наздиҳавлигиро дарк намуда, ҳосили фаровони картошкаю сабзавот истеҳсол менамоянд. Дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Муҷун аз 10 деҳа иборат мебошад. 32 ҳазор зиёдтар мардум зиндагонӣ ва фаъолият мекунад. Хоҷагиҳои деҳқонӣ 1000 адад зиёдтар мебошад. Дар ҳудуди ҷамоат участкаҳои наздиҳавлигӣ хоҷагиҳо қариб 7000 зиёдтар мебошад, ки участкаҳои наздиҳавлигӣ холӣ намемонад, чунки мардуми худаш ҳавасманд, ки чунки аз қитъаҳои участкаҳои наздиҳавлигӣ ҳосилнокӣ, масалан, кишти картошка мешавад, хоб, кишти дигар зироатҳо мешавад, ки ҳосилнокӣ баланд мегиранд. Дар ҳудуди ҷамоат ду ҳосил гирифта метавонанд, ки баъди кишти картошка сабзавот мекоранд, ҳамчун шалғам, сабзавот, сабзӣ мекоранд. Дар давраи соҳибистиқлолӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба аҳолӣ беш аз 50 ҳазор гектар заминҳо ҳамчун заминҳои қитъаҳои наздиҳавлигӣ тақсим карда дода шудааст. Заминҳои обии қитъаҳои наздиҳавлигӣ дар баробари таъмини аҳолӣ бо манзили истиқоматӣ манбаю сарчашмаи истеҳсоли маҳсулоти озуқавории кишоварзӣ мебошад. Иқдоми муҳиму оқилонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давраи мушкилоти таъминоти аҳолӣ бо озуқаворӣ тақсими 75 ҳазор гектар заминҳои корами обӣ ду маротиба 50 ва 25 ҳазор гектар барои хоҷагиҳои ёрирасонии шахсии шаҳрвандон имрӯз низ дар шароити афзоиши талабот ба озуқаворӣ собит мегардад, ки иқдоми оқилонаю дурбинона мебошад ва ин заминҳо дар байни халқ ҳамчун заминҳои президентӣ маъруф гардидааст. Заминҳои хоҷагиҳои ёрирасони шахсии шаҳрвандон, заминҳои президентӣ аз манбаю сарчашмаи дигару асосии истеҳсолу афзун намудани маҳсулоти кишоварзӣ, бахусус маводи ғизоии кишоварзӣ маҳсуб меёбад. Таъиноти заминҳои хоҷагиҳои ёрирасони шахсии шаҳрвандон танҳо барои истеҳсоли маҳсулоти ғизоии кишоварзист. Як ҳиссаи анвои зиёди маҳсулоти ғизоӣ ғалла, гандуму ҷав, ҷувори макка, лӯбиёгиҳо, сабзавот, пиёз, караму сабзӣ, қаламфури ширину боимҷон, лаблабӯи ошӣ, помидору бодиринг ва ғайра ва картошка дар заминҳои президентӣ ва заминҳои қитъаҳои наздиҳавлигӣ истеҳсол карда мешаванд. Дар ноҳияи Ҷаббор Расулов масоҳати заминҳои қитъаҳои наздиҳавлигӣ 3225 гектар ва заминҳои хоҷагиҳои ёрирасони шахсии шаҳрвандон 1155 гектарро ташкил медиҳад. Барои сокинони деҳаҳои Деҳмои, Заркор ва Гулистони ҷамоати деҳоти Деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов заминҳои хоҷагиҳои ёрирасони шахсӣ ва қитъаҳои наздиҳавлигӣ омили асосии истеҳсоли фаровони маводи ғизоии кишоварзӣ ва василаи даромаднокӣ мебошад. Сокинони ин деҳаҳои ноҳияи Ҷаббор Расулов аввалин шуда маҳсулоти тару тозаи кишоварзиро аз аввали баҳор ба бозор мебаронанд ва давоми сол дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти озуқаворӣ саҳмгузорӣ менамоянд. Равзани Раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд барои барномаи Ахбор. Имсол мувофиқи дурнамо хоҷагидорони вилояти Хатлон бояд дар майдони 20520 гектар сабзавот ва дар майдони 124664 гектар кишти ғалладонагиҳоро ба роҳ мемонданд. Бо мақсади истеҳсоли бештари маҳсулоти ватанӣ ва таъмини сабади истеъмолӣ, кишоварзони бо таҷрибаи вилоят аз дурнамо бештар ғалладонагию сабзавот ва полезӣ кишт намуданд. Шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. Фаровонии бозор, истеҳсоли маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза, қонеъгардонидани талаботи истеъмолии аҳолӣ ва паст кардани арзиши аслии маҳсулоту ба танзим даровардани нархи сабзавот, мева ва дигар маводи ғизоӣ аз истифодаи босамару оқилонаи ҳар қитъа замини ҳосилхези диёр вобаста аст. Мувофиқи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар самти истифодаи самараноки заминҳои корами обӣ гирифтани на кам аз се ҳосил саҳмдорони деҳотро мебояд аз саҳми замине, ки дар хоҷагиҳои деҳқонӣ доранд ва дар ин баробар қитъаҳои замини наздиҳавлигию заминҳои президентиро низ дилгармона истифода бурда, истеҳсоли маҳсулоти босифати ватаниро афзун гардонанд. Мувофиқи дурнамо кишоварзони вилояти Хатлон, ки истеҳсолкунандагони асосии маҳсулоти кишоварзӣ ба шумор мераванд, имсол дар майдони 311333 гектар кишти зироатҳои гуногунро ба роҳ монда, дар таъмини бозорҳои дохилӣ бо сабзавот, мева ва полезиҳо саҳми назаррас доранд. Ҳосили полезиҳо дар ноҳияи Дӯстӣ имсол хеле фаровон аст. Хоҷагидорони бо таҷриба мақсад доранд, ки аз майдони 1005 гектар замин ҳосилнокиро ба зиёда аз 30 000 тонна расонанд. Ин киштаҳои пур аз ҳосилро мо дар ноҳияи Дӯстӣ мушоҳида намудем, ки ҳосили полезиҳо хеле фаровон асту соҳибкорон аз вилояти Суғду дигар навоҳӣ омада, аз сари замин маҳсулотро яклух харидорӣ намудаву ба бозор пешниҳод месозанд. Имсол тибқи нақша бояд кишоварзон 362 ҳазор тонна полезӣ истеҳсол намоянд. Қариб ки дар ҳамаи ноҳияҳои минтақаи Бохтар ин зироат ҳамчун зироати фоидаовар аз ҷиҳати иқтисодӣ мебошад ва дар ноҳияҳои ина Дӯстӣ, Қубодиён, шаҳри Тӯс, Носири Хусрав, Панҷ, ноҳияи Ҷайҳун низ яке аз истеҳсолкунандагони асосии зироатҳои полезӣ дар вилоят ба ҳисоб меравад. Аллакай дар даҳаи дуюми моҳи май зироатҳои полезӣ ба монанди тарбуз ва ҳандалак дар ноҳияи Дӯстӣ аллакай тайёр аст ва соҳибкорон аз вилояти Суғд, аз шаҳри Душанбе ва дигар манотиқи мамлакат зироатҳои полезиро барои таъмин намудани бозорҳои дигар шаҳру ноҳияҳо харидорӣ намуда бурда истоданд. Майдони заминҳои корами обӣ дар ин ноҳияи иқлимаш гарм 15 154 гектар аст, ки саҳмдоронаш дар як сол аз ин заминҳо се маротиба ҳосил гирифта, аз ҳисоби барвақттар ба бозор баровардани маҳсулот манфиати бештари иқтисодӣ мегиранд. Кишти сабзавот тибқи дурнамо дар вилоят бояд 20 520 гектарро ташкил медод, вале кишоварзони ботаҷриба тавонистанд аз дурнамо бештар сабзавот кишт ва истеҳсол намоянд. Аксаран хоҷагидорони ботаҷриба дар вилоят сабзавоти барвақтиро дар гармхонаҳои мавсимӣ кишт намуда, маҳсулоташро аз ҳама пештар пешниҳоди харидорон менамоянд. Дар ноҳияи Кушониён парвариш ва истеҳсоли сабзавоти барвақтӣ дар ин гуна гармхонаҳо дар ҳоли рушд аст ва сол аз сол саҳмдорони деҳот ба ин тарзи кор ҳавасмандии бештар пайдо мекунанд. Дар саҳрои кушод низ кишти сабзавоти гуногун ба роҳ монда шудааст. Таҷрибаи беназиру заҳмати шабонарӯзӣ имкон фароҳам овард, ки дар бозорҳои яклухфурӯшии вилоят ҳосил хеле фаровон асту соҳибкорон аз вилоятҳои Суғд, Бадахшон, водии Рашт ва шаҳри Душанбе омада, маҳсулот харидорӣ менамоянду талаботи истеъмолии харидоронро қонеъ месозанд. Дар хоҷагиҳои ҷамоавии вилоят ҷамъоварии ҳосили ғалла низ оғоз гардид. Майдони ғалладонагиҳо дар якҷоягӣ бо ҷуворимакаи дон 131 ҳазор гектарро дар бар мегирад. Айни замон дарави ғалладонагиҳо шурӯъ кардем. Дар муҳлати аз 10 то 15 рӯз метавонем пурра дарави ғалладонагиҳоро ба анҷом расонем. Хоҷагидорон бо умеди хирмани пурбор ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ намуда, умед доранд, ки имсол сарфакорона ҳосили ҷамъоваришударо истифода бурда, барои тирамоҳу зимистон маводи ғизоиро захира менамоянд ва ба дидарави майдони ғаллазор дар кишти такрорӣ дигар сабзавоту лубиёгӣ ва ё полезӣ кишт менамоянд, зеро манбаи асосии даромад ва ободии рӯзгор аз роҳҳои инноватсионии парвариши зироат кор гирифтан, баланд бардоштани фарҳанги заминдорӣ ва баракати меҳнат аст. Табиат ва иқлими Тоҷикистон, бахусус шаҳри Ҳисор, барои рушду боғи токпарварӣ хеле мувофиқ аст. Хоҷагии деҳқонӣ ба номи Абдусамади шаҳри Ҳисор то имрӯз аз 2 гектар боғи гелос 3,5 тонна маҳсулоти хушсифатро ҷамъоварӣ ва содирот намудааст. Зулфия Раҳимзода аз фаъолияти хоҷагии мазкур гузориш медиҳад. Боғпарварӣ аз бахшҳои даромадноки соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, он дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва инчунин содироту муаррифии меваҳои хушсифату болаззати Тоҷикистон дар хориҷи кишвар нақши муҳим мебозад. Хоҷагии деҳқонӣ ба номи Абдусамади шаҳри Ҳисор, ки самти асосии фаъолияташон асосан боғдорӣ мебошад, дар майдони зиёда аз 2 гектар парвариши чор навъи гелосро ба роҳ монда, аз ҳар як гектар наздики 15 тонна ҳосили гелосро ҷамъоварӣ намуданд. Мо хоҷагии деҳқонӣ 11 гектара дорем, аз соли 2010 фаъолият мекунем. Дар хоҷагии боғдорӣ мо 10 нафар коргар фаъолият мекунанд. Дар боғамон боғи гелос, чор намуд гелос дорем. Гелоси якум майский мегӯянд, бармаҳал майда мепазад, сиёҳ гелоси калон. Дуюмаш дили кафтар дорем, мана тайёр шудагӣ. Зардгелос дорем, бо гелоси сурх дорем, чорум намудаш, ки ҳоло тайёр нестанд. Зардгелос охирон тайёр мешавад. Таҳлилҳо нишон доданд, ки ҳосили мева дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат имсол хеле фаровон буда, ҳам барои таъмини бозори истеъмолии шаҳру ноҳияҳои атроф ва пойтахти ҷумҳурӣ ва ҳамзамон барои содирот намудан ба давлатҳои хориҷи мамлакат мусоидат менамояд. Ин аст, ки то 18 майи соли равон аз 2 гектар гелоздори хоҷагии мазкур 3,5 тонна меваи гелоси хушсифат ба хориҷа содирот карда шуд. Хуб шуд, ки бо Дастгирии ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки заминро бар деҳқонот доданд, мо ҳамин заминро самаранок истифода бурда ба дигар давлатҳо содирот мекунем. Меваи тару тоза хориҷиҳо ҳам мебиёнд, ана аз худамон ҳам мебиёнд, тоҷиротҳои худамонам аллакай пешакӣ омада маслиҳат мекунанд. Аз вақти ҳамин гулаш омада мебинанд корбори мо, баъд хуш карда ҳамин меваи тоза бор карда мебаранд. Заҳмату талоши кишоварзони хоҷагии деҳқони ба номи Абдусамади шаҳри Ҳисор дар чанд соли охир нишондиҳандаҳои назаррасро дар самти васеъ намудани масоҳати боғ, рушди боғу токпарварӣ ва зиёд намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзии босифат ба даст овардаанд. Меҳнатдӯстии аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии мазкур нишон дод, ки масоҳати 11 гектар замини бекорхобида, ки вазъи ногувор дошт, имрӯз ба боғоти нав, ки фарогири дарахтони мевадиҳандаи гуногун ба монанди гелос, себ, ангур, олу, шафтолу, зардолу, бодом ва нок, инчунин полезиҳо мебошад, табдил ёбад. Камтар замини барои хоҷагии худамон замини обчакорӣ дорем, ки дар замини обчакориамон картошка, лаблабу, пиёз, помидор, чизое ки сабзавотӣ аст, мо истифода мекунем. Замини бекор хобидагӣ надорем. Ин хел умуман ҳама чӣ хеле ки аст самаранок истифода мебарем. Бо дастгирии бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои охир боғҳои гелос васеъ гардида, кишоварзон бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ҳосили фаровон ҷамъоварӣ менамоянд. Хусусан дар самти бунёди боғ ва истеҳсоли гелоси хушсифат таҷрибаи хоҷагидорони шаҳри Ҳисор шоистаи омӯзиш аст. Бо имкону иқлими мусоид ва хоку обе, ки сарзамини Тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи боғдорӣ рӯи даст дорад, метавон масоҳати боғҳои гелосро боз ҳам зиёд намуда, на танҳо меваи тару тозаи он, балки маҳсулоти аз ин меваи барои саломатии инсон зарур омодашударо ба хориҷи кишвар бештар содирот кард. Имрӯз аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Абдусамад бо мароми том фаъолият доранд ва умедворанд, ки боғи бунёднамудаи онҳо дар афзун намудани маҳсулоти кишоварзии ватанӣ, таъмини бозори истеъмолӣ бо меваҳои хушлаззату аз лиҳози экологӣ тоза ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат, ки яке аз ҳадафҳои стратегист, нақши муҳим мебозад. Зулфия Раҳимзода, Баҳодури Истам, Баҳодури Қурбон, Мақсади Мақсад, Ахбор. Дар ноҳияи Нуробод озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор гардид. Дар озмун 150 нафар хонандаи муассисаҳои таълимӣ иштирок намуданд. Гузориши Дигули Маҳмуд. Даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат дар толори муассисаи таълимӣ рақами 14 шаҳраки Дарбанд баргузор гардид, ки дар он иштирокчиён аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимӣ, касбомӯзӣ ва дигар ҷавонони соҳибистеъдоду болаёқат ширкати фаъолона доштанд. Даври якуми озмун дар 20 муассисаи таълимӣ пурра ҷамъбаст гардида, аз 1200 нафар иштирокчӣ 150 хонандаи болаёқату соҳибистеъдод ба даври дуюм аз рӯи 6 номинатсия роҳхат гирифтанд. Дар оғози чорабинӣ намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва шӯъбаи маориф иштирокчиёнро ба шартҳои озмун ва ҳайати ҳакамон шинос намуданд. Аз ҷумла қайд гардид, ки дар озмун аз рӯи 7 номинатсия хонандагон иштирок намуда, ғолибон аз рӯи меъёрҳои нишондодашуда ба даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат роҳхат мегиранд. Баъдан иштирокчиёни озмуни даври дуюм дар назди ҳакамон вобаста ба шартҳои пешбинишуда аз математика, физика ва астрономия, химия, биология, география, технологияи информатсионӣ ва ихтироъкориву навоварӣ баромад карда, аъзои ҳакамон ба маҳорату малака ва савияи дониши довталабон баҳои муносиб гузоштанд, то ғолибон ба даври сеюм муайян карда шаванд. Озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 ва ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, пайвасти илм ба истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав равона шудааст. Рафти озмун нишон дод, ки дар як қатор муассисаҳои таълимӣ аз сабаби нарасидани омӯзгорони соҳибкасбу ихтисосманд савияи дониш ва маҳорату малакаи бештари хонандагон аз фанҳои дақиқ ва риёзӣ ба шартҳои нишондодашудаи озмун ҷавобгӯ набуда, иштирокчиён ба суолҳои ҳайати ҳакамон посухи қаноатбахш дода натавонистанд. Ин аст, ки аз 150 нафар ғолибони даври дуюм танҳо 10 нафар иштирокчӣ ҳамчун ғолиб ба даври сеюми озмуни илмфуруғи маърифат роҳхат гирифтанд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи Ахбор аз ноҳияи Нуробод. Бахшида ба рӯзи байналмилалии осорхонаҳо дар осорхонаи таъриху кишваршиносии вилояти Хатлон ба номи Авасто бо иштироки омӯзгорони, донишҷӯён ва хонандагони шаҳри Бохтар таҳти унвони «Шабе дар осорхона» чорабинии тарғиботӣ ташкил гардид. Гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. Дар таҷлили рӯзи байналмилалии осорхонаҳо, ки дар осорхонаи таъриху кишваршиносии вилояти Хатлон ба номи Авасто баргузор гардид, хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Бохтар ва рассомони маъруфи вилояти Хатлон ширкат доштанд. Масъулини вилояти Хатлон нахуст ба хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр, ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва олимпиадаҳои фаннӣ сазовори ҷойҳои намоён гардида буданд, мулоқот карда, ба онҳо суҳбати самимӣ анҷом доданд. Сипас дар ошонаи дуюми осорхона намоиши асарҳои тасвирии рассомони маъруфи вилояти Хатлон ва намунаи дасткориҳои хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ба маъраз гузошта шуд. Масъулин ҷиҳати омода кардани расмҳои беҳтарин аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимӣ изҳори хушнудӣ карданд. Мо дар ҳамбастагӣ тасмим гирифтем, ки чорабинии илмӣ, адабӣ, фарҳангӣ ва конференсияро дар заминаи ҳамин рӯз ташкил ва баргузор намоем ва қисми зиёди ҷавононро барои тамошои дастаҷамъонаи нигораҳои театрӣ ба хотири ошно шудан аз таърих ва тамаддуни гузаштаи худ ба осорхонаи вилоятӣ ҷалб намоем. Ҳамчунин дар гӯшаи дигари осорхона асарҳои тасвирии рассомони номдори вилоят ҷо дошт, ки меҳмонон ва хонандагон ҳам тамошо карда ва ҳам бо муаллифон имкон пайдо карданд, ки суҳбати хуб анҷом бидиҳанд. Намояндагони мақомоти иҷроия ба кори рассомии онҳо баҳои баланд дода, изҳор намуданд, ки асарҳои тасвирии нодир бояд қадр карда шаванд. Рассомон дар ҷараёни боздид дархост намуданд, ки барои рӯнамоии асарҳои тасвирияшон гӯшаи доимӣ таъсис дода шавад, чун ҳоло зарурат дорад. Масъулини осорхона ҷиҳати таъсис додани гӯшаи махсус барои рассомон дастурҳои мушаххас гирифтанд. Ҳамзамон дар ошонаи якуми осорхона конфронси илмӣ маърифатӣ доир гардид. Меҳмонон кормандони осорхона ва ҳозиринро ба ифтихори рӯзи байналмилалии осорхонаҳо таҳният гуфтанд. Изҳор доштанд, ки осорхонаҳо ҳамчун махзани ҳифз дар муаррифии фарҳанги миллӣ нақши бориз дорад. Ҳамин гуна дар ҷараёни конфронс як қатор кормандони осорхона ва ҷавонони фаъол бо ифтихорномаҳои таъсисдодаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сарфароз шуданд. Бинандагони гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахбор. Хайр, сарбаланду хонаобод бошед.